ҳукми паст ё хомӯш кардани чароғҳо ҳангоми намози шаб савоб баъзе масҷидҳо ҳангоми намози шаб чароғҳоро паст ё хомӯш мекунанд оё ин бидъат ҳисобида мешавад ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор паст ё хомӯш кардани чароғҳо дар ҳангоми намози шаб кори хуб аст ва дар он ҳеҷ ишколе нест ва он аз ҷумлаи ғулуву зиёдаравӣ و تکلف حسابیده نمی شود. زیرا چراغ های و رفشنی های خیلی بلند انسان را مشغول می سازند و چشمان او را پریشان می کنند. تاریکی و رفشنی آرام برای قلب و چشم بهتر و خوبتر می باشند. پایان سخن. حلال در کتاب الامر بالمعروف و نهی عن المنکر در صحیفه 81 و ابو امیه محمد ابن ابراهیم روایت کرده است که او گفته است ман аз абӯабдуллоҳ яъне имом аҳмад оиди қавме ки ҷамъ мешаванд ва қорӣ барояшон бо садои ғамангез тиловат мекунад ва шояд чароқҳоро хомӯш мекунанд имом аҳмад ба ман гуфт агар ӯ бо қироати абу мусо тиловат намояд ҳеҷ боке надорад поёни сухан аллоҳ субҳонаҳу ватаоло донотар аст